Ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд хайртон тия. Шаб бахайр. Аки видеоро мо каме партион намедонам. Шаб аст дар метрои Кузминка. Дар якум вихдиш бародаро, аз ҳами якумаш аимҷа ба ҳамҷара сад чандай, короче 2 минут 3 минут пиёда аст. Ай метрои Кузминка бурмаде ай якум вихдиш. Ана ҳамҷа чойхонаи Арафа меган. Чойхонаи Арафа, яъни чойхонаи ҳалол. Инаи шаурма да фурӯшай, шаурмаи бизнеси тайёр. Оли хабар видеоша мемунам. Ина иҷа петёрчка хулоса ки чойхонаи ҳалоли тоҷикон. Ҳозир мо медурем дар ин чойхона чи аст. Хуб, ина чойхонаи 24 соата. Бибини ош, плов, хулоса тамоми намуди чиз ҳастай. Хуб дӯстон. Ин хел меброем. Ина менюшун ҳамаш шароитош хуб. Ман ака деҳқони дар 10 метр. Деҳқони сёмка карайсодам бачаҳо. Ина бодатанои девор чойхона. Яъне ки ин чойхона фурӯшӣ нест. Ин чойхона даъват кардем бачаҳо ба ҳамин чойхонаи ҳалол барои тӯйҳо, маъракаҳоту гузарондан. Барои тамоми намуди чиз дар ҳамин чой ина чойхона. Ина бародаро ҳамаи намудиш ҳастай. Хуб. Чойхона ина бародаро азиз. Хуб дӯстон ки дурмадем. Ин ҳамҷа семини чизо дора, яъне ки бибини семини столову ҳамаи шароити хуб дора. Ба ҳазур метунед ба дили худ семини ҷойҳо дора. Инҷа гандишкакош ҷик-ҷикко рестиян. Семини ҷой дора касашон. Хулоса ки кадмет ки агар бо маъракаҳо мегзаронӣ, баъд зали калонам дора, яъне ки кадмет ки мақсад дарси бал берез ягон маҷлису мегзаронӣ, ягон меҳмони калонтон меянд 10-20 каси хеле ҷойҳоам дорам. Иҷа 24 соат кор мекунам. Рақамош дар экран ба дили пир занг бизанед иншаллоҳ чикор кунад ба ҳазур биёед иншаллоҳ чикор кунед. ҳамҷа шумо хайнаи бигем уборниш ҳамаш ҳастан. Ба ҳазур биёед шумо дар ҳамҷа иштиёки ҷа бачаҳо штаганда даран иштиёи таом қати истеъмол кунед. Ина иҷа чиш мақсад ҷои чай, ҷои семинишо. Роса кафе ҳалоли тоҷико. Кафе ҳалоли тоҷико метрои Кузминка аякум вихад меброй беҳад бо ҳаво. Мақсади реклама имо иҷа клиенти хича дорад. Яъне ки агар ки ягон меҳмони калон меояд, ягон маҷлисгоҳҳо, маҷлисҳо мешаванд, маъракаҳои калон мешаванд, мисол мегӯям ягон тӯйҳо мешаванд, метунед дар ҳамин ҷа баъзе одам мемедонем то чанд нафара мебара обшака? 600-700 кас мебара обш. ина бародаро бибинед ки ҳамин қадар одам дар ҳамин ҷа шумо ҷокара тӯйтона гузаронда метунед. Ош, казан кабоб, тамоми намуди хӯрокҳо дар ин ҷа ҳастанд. яъне ки беташвиш аз масъалаи милисоҳошам аз ҳама тарафа хуб аст. бе ош, қуртов, пуртови тоҷикӣ ҳамаи намудиш ҳаст. худо нигаҳдор барори кор дӯстон. ин рақамо занг бизанед. ин ҳамун бизнеси фурӯшӣ. яъне ки ина шаурманияш меган ё шаурма мегеш. хулоса ки бизнеси тайёра иҷорам шишаан, просто скотчу задай пака. Тамоми намуди ҳамҷа метуни фурӯшӣ. Оборудованиеш дар виши уровни, дар сатҳи баландай дӯстон. тамоми намуди чиза дорад. дар рӯзаш 5-10 грил. яъне сабаби фурӯхтанаш яъне бародар успеҳ накардаастай. бизнеси тайёр метунед ба ҳазур бигиред. лисаву налог, ҳамаша иншоалло ҳал мешаванд. ба ҳамн хотир ба дили пир дӯстон. дар ҳамин ҷое ки ҳозир ман ошхона гуфтам, дар ҳамин ҷа шаурмаи бизнеси тайёр. дар масъалаи чойхонашам ҳамин бачаро занг бизанед, дар бизнесам ҳамин бачаро занг бизанед. паноҳи худо раҳмат. видеоро дал тамошо кунед.